тамошобинони азиз, рӯз бахайр. Валбирис рафта истодаем. Заказома мегирам. Барои писарбачаҳо самокат заказ кардем. Соли гузаштаам заказ кардагӣ будем. Шикаст. Зимистон ба хотирамо баромадааст ки сарайба дароварда маҳкам кунем. Тамоман шикаст аст хулоса. Ҳозир сета самокати нав заказ кардем. Баъдан барои агарот гул заказ кардам. ва барои худам чун ҳар вақта сумкача хона омада ҳатман навор мекунам. влогҳои моро пайгирӣ кунед ва лайк ва дастгирӣ фаромӯш накунед. духтаро заказомо гирифтам. барои агарот аз анаин гули гортензия заказ кардам. духтаро бисёр мепурсед ки ман аз куҷо гул заказ мекунам. аз валберис бисёртар заказ мекунам. ман аз валберис, аз ярмаркаҳои шаҳр мегирам. ана ин гортензия духтаро аввал проверка кардам, дидам ана ҳамин баргчаҳош сабз, яъне ки дар ҳолати нормальный шинондан мумкин. ана специальный вкладыш дорад. ҳозир гортензия мемонам, бояд чӣ гуна шавад ин гул? Гортензияи сурх, гортензияи bonfire красный. ана ин хел номер дорад. баъдан шакар заказ кардам духтаро. шакари кокосовый. Кокосовый онҳое ки вазни зиёдатӣ доранд бояд шакари бисёр истеъмол накунанд. ман ҳам аз ана ҳамон категория ҳастам. ана духтаро ана ин сахар кокосовый барои кофекати нӯшидан, умуман баъзан барои шакарчой, ин монанди сахарозаменитель. Сахар кокосовый он қадар зарар овар нест духтаро. Поближе Настя сделай, чтобы видно было. Он қадар зарар овар нест духтаро. Ин барои утюг, для утюга Настя. Баъдан аз анаин лаванда боз заказ кардам ва ромашка. Ромашкаи гигантский. Мешинонем, кани мебинем мешавад ё намешавад. баъд духтаро ба наздикӣ ман якҷо сафар дорам. хеле ба наздикиам акнун моҳи оянда сафар дорам ва барои худам як сумкачаи модный заказ кардам. ана духтарако дар дохили ана ин хел мешочек. ана духтарако ана духтар ана михел сумочка заказ кардам. беҳад писандам омад духтаро. ин сумкача барои бисёр вақт маҷлиси фарзандон меравам. баъдан ана ин хел ремешок дорад дар дохили ҳамин вай мешочек. баъдан ана ин хел ремешок дорад. ин ремешок ана инаша ба фикрам мечаспонам аз ду тараф. намин хел хулоса дастакош чӯбӣ духтаро. нависед чӣ хел мақбул шуд ё не. намуди зоҳириш беҳад бароям писанд аст. ҳам сифаташ духтаро аз ана ҳамин материали замшавӣ кати ҳам ҳаст. замшави неву нубук мегӯям. аз нубук ҳам ҳаст. лекин барои ман ҳамин писанд омад. ҳамаи цветош ҳаст. ҳамин цвет мақбул шуд манба. духтаро як рӯз пеш фарш барои лӯлакабоб 3 маротиба гузарондем аз мисарубка ва вақти омода кардан ба аз анаин сир илова мекунем. ба кадом хотир? ба хотири он ки фарши мо он қадар равған надорад. гӯшт равғандор набуд. барои ҳамин аз ана ҳамин илова мекунем ва перец болгари заморожене дорам, аз ваям илова мекунам. боз фарши мурғӣ илова мекунем. ин вақти омода кардан ба. духтарои азиз, ободонии бисепле сар кардем. ҳозир скамейкаҳоя краска мекунам. онҷо бошад Настя краска карда истодааст. ҳозир барои шумо нишон медиҳам. ана инҷа ман замазат кардагӣ будам. ҷойҳои кафидагиша специально замазат кардагӣ будам. ина ҳозир мерӯбем, полностью аз мусор тоза мекунем. ин столоя краска мекунем. инҷа Ҳасан Ҳусейна мешокашона мешӯем. ҳозир Лиза воду набери и помой пожалуйста вот этот мешок. ана онҷо бошад Настенькаи ман краска карда истодааст. хулоса ба пуррагӣ ҳозир ҳама ҷоя ороиш медиҳем. чӣ хел барф бисёр буд зимистон ба.
ҳозир ина бинед. Инҷо полностью дар пакето краскаҳо истодааст. Ана ин духтаро гули хризантемаи ман ҳозир нишон метиҳам. Ина духтарако. Ана ҳамин гули хризантема. Соли гузашта тирамоҳ шинондагӣ будем. Ана ҳамин хел шудааст. Ана ин бошад сирень. Ана ин сирень. Инҷо бошад турецкая гвоздика. Ана ин садбарг. Як дона садбарга мемонем боқӣ мондаша. Решашкати меканем. Инҷива ман жасмин мешинонам. Жасмин, гортензия. Ана ҳамин хел. Ана ин бошад гулҳои вай тирамоҳӣ. Полностью удобрение андохтагӣ будем. Инҷа якта ёлачка шинондагӣ будам. Ана ҳамин хел. Инҷа бошад пудинаҳои мо. Ана ҳамин хел баланд шуд. Ана тамошобино, ина краска кардем баллоное. даруни хона ба пуррагӣ краска рафта истодааст. ҳозир ана ин кружкаям краска мекунем. Инҷа лилия шинондем. ана инҷа бошад соли гузашта ромашка шинондагӣ будам. ҳамин сол баромадааст. инҷа бошад пион. ана ин пион. ана краскаи беседка тамом шуд. акнун анаҳамин полоша шуштан монд. тамом полоша мешавем. пардаҳоя мекашем. креслаҳоя маҳкам мекунем. тамом. се бора даже краска кардам. духтарои азиз, рӯз ба хайр. имрӯз оиди ду маҳсулоти ширкати атомӣ маҳсулотҳои беҳтарин барои шумо маълумот медиҳам. ман барои модарам чӯрни чеснок заказ кардам. барои падарам бошад аз ана ҳамин банаба. банаба барои организми мо чӣ фоида мекунад? барои онҳое ки сахарни диабет доранд, сахари хунро ба ҳолати муқаррарӣ мебиёранд, яъне норма мекунанд. ина аллакай зиёда аз 15 рӯз истеъмол карда истодаанд. баъди истеъмол чӣ гуфтаниям? результати беҳтарин дод духтаро. беҳад розӣ ҳастем аз результати банаба, барои он ки қанди ҳамин хунашон баланд мешуд. баъзан вақтҳо баланд мешуд ва ана ҳамин банаба ҳолати нормалива оварда истодааст. ғайри қанди хуна нормалӣ кардан боз тамоми организма тоза мекунад ва восстанавливающий эффект дорад. яъне ки баъди ҳамин бемориҳо организма баъди ҳамин периоди зимистон организма восстанавливать мекунад, ба хотири он ки дар таркиби ин красный женьшень ҳаст. красный женьшень ҳамагон медонед ки организма обновлять мекунад, хуна обновлять мекунад. барои ҳамин маҳсулоти беҳтарин аст, маҳсулоти олӣ. ана ин бошад чӯрни чеснок духтаро. чӯрни чеснок онҳое ки дар мавсими зимистон доимо ба бемориҳои грипп, ОРВ, ОРЗ гирифтор мешаванд, барои онҳо беҳад фоида дорад. ва онҳое ки аз дарди пойҳо, дастҳо азият мекашанд, ана ҳамин чиз беҳад фоидаовар аст. ин монанди хемохем аст. монанди хемохем жидки, яъне оби ҳаст ки хемохема истеъмол мекунед. ана ҳамин гуна инам истеъмол мекунед. дар як стакан об ҳамина илова мекунед ва дар давоми рӯз низ оби зиёд истеъмол мекунед духтаро. ана ҳамин чизи беҳтарин. модарам як ҳафта боз истеъмол мекунам. дар таркиби ин 30 дона аст. 30 дона 20 грамми. 30 дона яъне курси як моҳа. банаба бошад духтаро, инам 30 стик дорад. курси як моҳа 2 грамми. барои заказ ба рақамҳои рӯи экран нависед. марҳамат, боз маълумоти пура. инҷо лӯла кабоба ҳозир ман омода карда истодам. фарзандо дар берун кора давом дода истодаанд духтаро. молодец Настя. Настенька краская давом дода истодааст. тирезаҳои дирӯз шуштагӣ будем, боз чиркин шудааст. ҳамин хел.
дар сомонаи хит.tj. زن معنی عمر و بهاری زندگیست، زن لذت و بخت و خماری زندگیست. دنیا همه زیبا بود با نامی زن، رخساری زن گل بخاری زندگیست. زن معنی عمر و بهاری زندگیست، زن لذت و بخت و خماری زندگیست. دنیا همه زیبا بود با نامی زن، رخساری زن گل بخاری زندگیست. زنها شما فرشته ای روی زمین، زنها شما هم به بها و بهترین، زنها شما گلهای خوشبوی چمن، زنها شما زیبی جهان زیبی سخن. ای موج دریای نوایی من شما. тамошобино гортензия шинондем. ана ҳамин хел майдаҳак. умедвор ҳастам ки ана ҳаминҷа ҷойгир шуда месабзад. духтаро инҷо хамир шӯридан барои кекс. рецепти кекс: 5 дона тухм, 200 грамм сливочное масло, 100 грамм равғани растанӣ, шакар, шир, ҳамаша якҷоя кардем ва монанди кекс мешавад, лекин кекси оддӣ бар ин мешаваду, лекин ба ҷои сода ман дрожжа илова кардам. ҳозир хамира мемонем то ки хамир тайёр шавад. драи апелсина метарошем, баъдан хамири мо бениҳоят аромат мешавад. ана ҳамин лайфхак барои домохозяйкаҳо бениҳоят аҷоиб мешавад. кексро мо дар дохили ана ҳамин упаковкачаҳо мепазем. специальный ҳозир Настя аз мирупаковки аз магазин овард. бениҳоят қулай аст. формаҳои тайёр гатове 100 дона дар дохили ана ҳамон. ана ҳамин хел мешавад духтаро хамири мо. баъд изюм илова мекунед ё ки цукар илова мекунед, чизе ки дили шумо хоҳиш кунад ана ҳамона илова мекунед. ана инҷо духтаро краскаи мо хотима ёфт. влоги имрӯзаи мо ҳам ба охир мерасад. то наворҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад. оиди кор кардан дар ширкати атомӣ ба рақамҳои рӯи экран нависед.